салом ба дӯсту бинандаҳои азизи озодӣ. Сархати хабарҳои имрӯз 3 ноябр. дар барнома талаби 7.5 соли зиндон ба Завқибек Саидаминӣ, хабарнигори боздоштшудаи тоҷик. муҷозоти 10 нафар дар Тоҷикистон барои издивоҷ бо духтарони ноболиғ. пешниҳоди мақомоти тоҷик барои бо автобус ба ватан бурдани муҳоҷирони депортатсияшуда ва барои пешгирӣ аз вуруди муҳоҷирон дар марзи Лаҳистон бо Русия девор месозанд. додситоне дар душанбе аз додрас хостааст Завқибек Саидаминӣ, рӯзноманигори тоҷикро, ки ба ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ гумонбар аст, ба 7.5 соли зиндон маҳкум кунад. Як нафари наздик ба тафтишот гуфт, талаби додситон 3 ноябр ҳангоми муҳокима дар боздоштгоҳи пойтахт садо дод. ба нақли ӯ, рӯзноманигор ҳама гуна иттиҳомро рад кардааст ва илова кард, ки дар ин рӯз модару бародар ва ҳамсари Завқибек Саидаминӣ низ ба муҳокима роҳ ёфтанд. Завқибек Саидаминӣ рӯзи 8 июли имсол дар шаҳри Ваҳдат дастгир шуд. ӯ дар ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯи Ҳизби Наҳзати Ислом ва гурӯҳи 24 гумонбар аст. худаш борҳо гуфтааст, ба ҳеҷ созмону гурӯҳе вобаста нест. бинандаи азиз, дар ҷараёни рӯз агар ҳар хабари тозае аз мурофиа ба дасти мо расид, 4 соат баъд дар ахбори озодӣ ба шумо мерасонем. мақомоти расмии Тоҷикистон эътироф карданд, ки бо вуҷуди саъю кӯшиш барои пешгирӣ ба издивоҷи духтарони ноболиғ, ин зуҳурот ҳанӯз ҳам аз байн нарафтааст. бино ба омори расмии Вазорати Адлия, ки рӯзи 2 ноябр ба дасти Радиои Озодӣ расид, дар 5 соли гузашта бо иттиҳоми ба шавҳар додани духтари ба синни никоҳӣ расмӣ нарасида 18 парвандаи ҷиноӣ боз кардаанд. аз соли 2017 то соли 2022 ҳамчунин 10 нафарро барои издивоҷ бо духтарони 18 сола ношуда ҷазо доданд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, омори издивоҷ бо духтарони ноболиғ бештар аз нишондоди расмӣ аст. дар Тоҷикистон синни расмии издивоҷ 18-солагист. ҳукумат гуфтааст, ки барои роҳ надодан ба ин гуна ҷиноят ба додситонӣ дастур доданд, то аз роҳи тарғиботу фаҳмондани қонун издивоҷи ноболиғонро аз байн баранд. консулгарии Тоҷикистон дар Екатеринбург ба додгоҳи вилоят пешниҳод кардааст, ки муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷик аз ин минтақа бо автобус ба Тоҷикистон фиристода шаванд, на ҳавопаймо. Зафар Саидов, консули генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург, дар суҳбати катбӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, масъалаи ихроҷи шаҳрвандонро бо намояндагони додгоҳи Свердловск матраҳ кардааст. консули тоҷик гуфт, дар сурати розӣ шудани ҷониби Русия, муҳоҷирони депортатсияшуда бо автобусҳои ширкати Хуҷанд Транссервис ба ватан фиристода мешаванд. вай афзуд, нархи билети автобус арзон ва баробар ба 7000 рубл аст. токунун шаҳрвандони ихроҷшудаи тоҷик бо ҳавопаймо ба кишвар фиристода мешуданд. дар чанд соли ахир наздик ба 300 000 шаҳрванди Тоҷикистон аз Русия ронда шудаанд. муҳоҷирони тоҷик аксаран бо ирсоли аксу навор аз боздоштҳои беасос ва шароити бади нигаҳдорӣ дар боздоштгоҳҳои Русия шикоят ва мақомоти Тоҷикистонро барои ҳимоят накардан аз онҳо танқид мекарданд. нирӯҳои Русия рӯзи 3 ноябр ҳамлаву зарбаҳои ҳавоӣ ба мавқеъҳои сарбозони Украинаро зиёдтар кардаанд. ба гуфтаи низомиёни украинӣ, дар натиҷа зербуниёдҳои ғайринизомӣ осеб дидаанд. ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина рӯзи 3 ноябр гуфт, набардҳои сахте дар шарқи кишвар идома доранд ва сарбозони рус дар шаҳрҳои Баҳмут, Авдеевка ва Новополивка ба ҳамлаҳои ҷавобӣ гузаштаанд. ба қавли онҳо, Русия ҳамчунин ба 12 маҳаллаи вилоятҳои Донецк ва Луҳанск ҳамла кардааст ва нирӯҳои Украина ин ҳамлаҳоро бозгардонидаанд. бо сабаби вайрон шудани хатти баландшиддати нирӯи барқ, нирӯгоҳи атомии Запорожье дигарбора аз ҳалқаи энергетикӣ ҷудо шудааст ва айни замон фақат бо генераторҳо кор мекунад. Лаҳистон дар марзи 210 километриаш бо Русия девор месозад.
сохтмони деворҳо аз рӯзи 2 ноябр шурӯъ шудааст. Мариюш Блашак, вазири дифоии Лаҳистон, дар ин бора дар нишасти хабарие дар Варшава иттилоъ дода гуфтааст, барои бехатарии кишвар марз бояд баста бошад. Вай гуфт, тасмими мақомоти Русия дар бораи оғози парвозҳо аз Ховари Миёна ва Африқо ба Калининград онҳоро водор кард, ки чораҳои амниятиро рӯи даст гиранд. Мақомоти Лаҳистон ҳамчунин мехоҳанд бо ин роҳ аз вуруди мавҷи зиёди муҳоҷирон ба ин кишвар пешгирӣ кунанд. деворҳо дар марзи Лаҳистон ва Русия аз 3 қабат симчӯб иборат буда, баландияш 2.5 метр хоҳад буд. ин минтақа бо системаи электронии назоратӣ ва камераҳо муҷаҳҳаз хоҳад шуд. соли гузашта дар марзи Лаҳистон бо Беларус ҳазорон муҳоҷир ҷамъ омада сарҳади Лаҳистонро ғайриқонунӣ убур карданд. талоши аз ин роҳ ва тариқи Беларус ба Аврупо рафтани муҳоҷирони тоҷик ҳам сабт шуда буд. баъд аз ин Лаҳистон дар марз бо Беларус девор сохт. чун маъмул дар ин лаҳзаи барнома дар бораи қурби сомонӣ дар баробари асъори хориҷӣ мегӯем. имрӯз 3 ноябр бонки миллӣ 1000 рубли русиро 163 сомонӣ, $1 10 сомониву 21 дирам ва €1 10 сомониву 10 дирам таъин кардааст. ин қурби расмии асъори хориҷӣ аст. дар бонкҳои тиҷоратӣ он метавонад фарқ кунад. шумо сархати хабарҳоро аз радиои Озодӣ тамошо кардед. хабару гузоришҳои муҳиму ҷолиби дигарро дар нашри нави барномаи ахбори Озодӣ бубинед. барнома аз соати 7 ба вақти душанбе тақдим мешавад ва мо шуморо интизорем.